салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестен, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум аст. инак замини фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат остановкаи амоншайх 6 сотиқ замин, гирди замин маҳкам кардагӣ, фақат бания ҳоҷатхона дорад. об свет ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 50 000 сомонӣ бо савдо мешавад. замин алиш мешавад бо духонага. квартира дар ваҳдат, болош сум медиҳем. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, деҳоти лаҳор, 6 сотиқ замин, 3 дархона ва фундаменти 1 хона бо калидор, кухни, баня, ҳоҷатхона, рехтагӣ тайёр. гирди хона нимаш маҳкам кардагӣ, об дар наздикӣ, свет ҳасту ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Москва, Барвиха, Opel Astra G, соли бароишаш 2011, мотор 1.6, сӯзишвориш бошад бензин, коробка механик, нархаш бошад 280 000 рубле бо савдо мешавад. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, Opel Astra G Zafira, соли бароишаш 2007, моториш 1.8, коробка механик, сӯзишвориш бошад бензин газ, нархаш 63 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. мошин алиша мешавад бо духонага ё сехонага. квартира дар шаҳри душанбе. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, яккомнатова квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, 102 микрорайон, яккомнатова квартира дар 18 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони Зарнисори, яккомнатова квартира дар 6 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони политехникум, яккомнатова квартира дар 1 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат нархаш бошад 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартира новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе голубои экран як комната квартира дар 16 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 187 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, тарафи заправкаи Фарроз. ду комната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 65 метр квадрат нархаш бошад. 198 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хонаро мешавад ки сехонагаш кунед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, ду комната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, сехонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 76 метр квадрат нархаш бошад. 278 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад.